ассалому алайкум дӯстони азиз, ба канали мо хуш омадед. ман имрӯз тасмим гирифтам як қиссаи таъсирбахшро ба саҳми шумоён расонам. дар қисса мегӯянд зане бо шавҳари бисьёр хасис зиндагӣ мекард ва онҳо вақте ки хӯроки нисфирӯзӣ мехӯрданд, дарро касе тақтақ мезанад ва зан аз ҷояш бархеста рафта дарро мекушояд ки пушти дар гадое истодаасту мегӯяд: ман тӯли 4 рӯз аст ки чизе нахӯрдаам, лутфан ба ҷони ман раҳм кунед. зан омада ҳодисаро ба шавҳараш мегӯяд. шавҳараш ки хасис буд мегӯяд: ман пораи аз нони худро ба гадо нахоҳам дод. ва ҳамин тавр худ аз ҷояш бархеста рафта дарро ба рӯи гадо мепӯшад. ва аз ин хислати шавҳараш занаш хушаш намеояд. ва баъд аз хӯрок хӯрдан, баъди нисфирӯзӣ, шавҳар ба ҷои кораш бармегардад. вақте ки ба бозор меравад, мебинад ки дӯконашро оташ задаасту тамому молу сарваташ барбод рафтааст. бисьёр хашмгин мешавад ва шом хона меояд ва занаш ба шавҳараш мегӯяд: мо нисбати гадо беэҳтиромӣ кардем, ақаллан як луқмае ба гадо медодем. ин ҷазои худованд барои мост. ва ҳамин тавр мехоҳад шавҳари худро ором кунад. якчанд суханҳои самимона мегӯяд. аз ин суханҳо шавҳараш хушаш намеояду сари ҷаҳл занашро талоқ медиҳад. аз байн чанд сол мегузарад. зани солиҳа бо як марди сарватманде издивоҷ мекунад. ва рӯзе онҳо мешинанд хӯроки нисфирӯзӣ мехӯранд, касе дарро мезанад ва занак рафта дарро мекушояд ки гадое бо сари хам истодаасту мегӯяд: лутфан ба ҷони ман раҳм кунед, ман тӯли 4 рӯз аст ки чизе нахӯрдаам. зан омада ҳодисаро ба шавҳараш мегӯяд. шавҳараш бисьёр одами хуб ки буд, мегӯяд: аз дастархон ҳар он чизе ки ҳаст нисфашро гир, барои ризогии Аллоҳ ба гадо деҳ, худо аз мо розӣ бошад, мегӯяд. ва ҳамин тавр занак аз меваҷоту аз хӯрокҳои болаззат гирифту ба гадо бурда, вақте ки медод, чашмони зан ба чашмони гадо бармехӯрад ки дар чашмони гадо шавҳари собиқи худро мебинад ва бисьёр гирья мекунад. гадо бошад шитобон меваҷоту ғизоҳоро гирифта фарор мекунад ва пушти дар зан бисьёр гирья мекунад. ва ашки чашмонашро пок карда ба хона меояд ва ба шавҳараш мегӯяд: медонӣ гадо кӣ будааст? шавҳараш мегӯяд: кӣ будааст? гадо шавҳари собиқи ман будааст. ва шавҳараш мегӯяд: медонӣ ман кӣ ҳастам? занаш мегӯяд: яъне чӣ, ту кӣ ҳастӣ? ман мегӯяд: ман ҳамон оҳи сард ҳастам. ман ҳамон гадое ҳастам ки шавҳари ту дарро ба рӯи ман баста буд. бинед дӯстон, дунё чӣ қадар аҷиб аст. агар аз қиссаи мо ҳиссае бардоштед, мо бисьёр хурсанд ҳастем. агар қиссаҳои мо ба шумо писанд бошад, ба канали мо обуна шавед, лайк монед, комментарий нависед ва бо дӯстонатон тақсим кунед. барои ҳамаи шумо саломатӣ хоҳонам. саломату сарбаланд бошед.